муҳаррамхои баракат, бародарои азиз, як модар аз мо хоҳиш кард ки барои фарзандаш навор кунем. ҳозир ман акси фарзанди ҳамун модара дар ҳаминҷа мегузорам. ана Қирғизов Бахтовар 20 сол мешавад ки Москва омадагиай ва 20 сол мешавад ки беному нишонай. мақсад модараш қати гап намезана, хонагиёшонда занг намезана. ана модараш бениҳоят илтимосу зорову гирья кард ки ҳамин видеоро кунем. падарат бемор шудагиай Бахтовар, агар мана фаҳмидеса ошами одам. падарат бемор шудагиай, падарат ҷура мазаш нест, модар там пир шудагиай, сину солаш ба ҷое расидагиай. ҳозир ман видеои модар тамемунам тамошо кун. илтимос дар ки ҷое бошӣ занг зан, хонагиёт онқати гап зан. ман инҷа номрои телефони очата мемунам ва номрои телефони бачаам акита мемунам. ин бародарои азиз сер пуховада будай, ҳами ба гуфти ҳамсояҳошону ҳама одамои гирду баношон соқ саломат зиндаи кадом занака гирифтагиай думдуми авай гаштаи даонҷо мегӯям сер пуховада. қариб 20 сол мешавад ки омадан шаҳри Тоҷикистон ба ҳамин ҳозира 20 сол мешавад ки гӯем хонашон нарафтаю ҳамроҳи падару модараш соз ба телефон гав задаги нест. хоҳиш илтимос бародаро бетараф набошен, видеоро падилитса кунен ва кадомет ҳамин одама мешиносен хабараш расонен ки падарат мазаш нест, падарат дар ҳолати марг қарор дорад, беҳад вазъияташ безебай. модар ҳам бечора ина диден пир, сину солаш ба ҷое расида, зорову нолаву гирья дорад ва хоҳиш кардаеста ки дар ҳар ки ҷое бошӣ пайдо шавию барошон занг зани. ҳадди ақал мега падараш охирон бор қатиш як гап занам. бачаи азизам Бахтоварҷон, моро ёд накай. мехоҳӣ дар 20 соли ҳаёт нагӯй ки падар модар дорам. майли ман сиҳатам, ман хубам, ман тенҷу, падарам беморай ку. як бор фикри беморӣ ҳамора намеи. як борак зангаш зан, бемора пал дар кор нест, ҳичи дар кор нест. як бор овозакта бишнавӣ. бачаҷони азиз, ай худо битарс. мана трами хел калом карда будам. ба худи садикои Москва каломат кардам. 7 миллион медодам, трада садико калом кардам. бачаҷон, ту фикр як борак падар модара намеи. нахуд дар як рафтаги 20 соли я амри одами зода. ту медуни чанд сола буди рафтӣ. бачаҷон, чени худ мо ризқи насиба дорем. худованд таоло офаридаст, мо беризқи насибамон намеофарад. ту бемора сумамро накунӣ, 100 бор шукри худо, ҳамаи чиза дорем. ҳеҷ маҳал дегмон холӣ нест, ҳама вақт дегмо меҷӯша, худора шукр. деки як борак ту занг зад, бугӯ падар дорам. майли модарат ганда, падартам ганда. нахуд ки то ҳамин дараҷара одам беақл шавад. майли занг гирифтӣ ирсай татарай, ӯ кори худат фарзандҷон. ман намегӯм ки фарзандота парто, занта парто. майли охи бигишу як борак биё, як борак бинемад. яке имрӯзай пигаҳай мембирем, дар дилмо армон намонад. як борак рӯи гармакта бине. ту хеле чиё карда будӣ, армоно кардӣ. ачаҷон, мерам миём, ина модашид рафтӣ, киҷо шидӣ? 1 сол не, 2 сол не, 20 соли ҳаёта дар ки сарф кардестай бачаҷони ман. хай бо чӣ бигӯм ина? ҳаёт ҳамин будаста, беғаму ғусса набудаст. майли бачам, паноҳат ба худо, худо нигаҳбонат. ҳама вақт роҳат сафеду барори корат, я ҳеҷ маҳал дарди сарта набине. неки як борак зангу бизан. дар амони худо бош, худо нигаҳбонат. майли бачаҷон.